ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ01. Имрӯз 2 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Сауду ТВ01 бари шумо пешкаш мешавад. Тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки боша дар WhatsApp муроҷиат бикунед. Рекламаш мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша фурӯхта кортона ба охир бирасонед. бачаҳо таги комментара нависед, аз куҷо то чанд сума, чанд квадрат, чанд хона, чанд сотиқ, чандум этаж хона дар кор нависонда монед. худо хоҳад навораш мекунем аз рӯи комментҳои шумо. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. видеора сар мекунем, навора то охир тамошо кунем. бача азиз, бародарое ки дар Москваски област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем. бачаҳо азиз, борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон. бачаҳо азиз, бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад. бачаҳо ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем. бачаҳо бародарои муҳтарам, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархи дастрас, беҳтарин нарх, не толка ҳамин хона, ҳамаи хонаҳомон нархҳои зур, нархҳои арзонай. видеора сабр карда тамошо кунед. бачаҳо азиз, масоҳати 2 сотиқ замин дораву 3 ҳуҷрага, ремонтош баъд нест фасон кардагӣ дар птитсафабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. бачаҳо азиз, мега ки фурӯшӣ срочна дар Ленинский район. птитсафабрика Истиқлол 3, Истиқлол 4, 3 дар хона, подвал дора, дарвоза дора, хона, хоб кухни дора, кухни гарнитур, кондитсионер дора. ҳуҷҷатҳо 100% ҳастаи. одамои серьёзи, нафароне ки аз ҳамин территорияи Рӯдакӣ хонаи назди ҳавлигӣ арзон хоҳиш кардан бигиренеш. 320 000 сомон. рақамҳои дастии соҳибмулк мегзорем. занг занен, боз маълумоти бештарша бигирем. бачаҳо мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, дар видео лайк монен, аввал лайкҳоро монен, подписатсия кунен, баъдан стоп карда фикротона комментария кунен, баъд далши видеора то охир бо диққат тамошо кунем. бачаҳо азиз, анаи хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони азиз дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 4 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. 3 дар хона, ремонти нав, 4 сотиқ замин. маълумоти пурра номерода занг бизанем. бачаҳо азиз, срочна суммон дар кор, ба ҳамин хотир савдода мондемаш, арзонаш мондем ки савдорао камбуди мо ҳал бишава. ина қисми душ, ремонтош баъд нест фасон кардагӣ, ҳоҷатхона отделни, душ отделни. ина ремонтҳои хонаҳо зури бад, фақат нафарои серьёзни. 380 000 сомонӣ нархи хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳраки Шарора. ина марамад, занг зада пирсен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ Душанбе. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 6 сотиқ замин дораву дорои 2 дар хона. дӯстони азиз, 6 сотиқ 2 хона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе. ремонтҳои хона хушроак ремонт кардагӣ барои зиндагӣ тайёрай. бачаҳо азиз, хоб нархи зур 290 000 сомон муомилаи соз карда мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Кулписта мега. 6 сотиқ замин, обу светаш ҳамавақт ҳастай. варианти алишира мебинем, пешниҳод кунен, маъқул боша алиши вариант дора. 290 000 каму беш муомила карда мешавад. ҳамакаса дӯстон, лайкотона монен, наворои мода лайк камӣ мекуна, подписатсиятон хай гап нест, аз души раҳмат ба ҳаматон. ҳамин лайкҳоро фақат мондан гирем ки наворои мо топ дар аввал хонаҳо савдо шавад. 290 та занг зада пирсен.
мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстони азиз ки масоҳати 6 сотихи замин дораву дорои 3 ҳуҷра. анаи хонаам ремонташ хушроак кардагӣ ҷойи ободае, беҳтарин места барои зиндагӣ кардан. хуб дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Истиқлол, Сарвати Истиқлол, об дар ҳавлӣ. манзил шаҳри Бохтар. хуб ду хонаи 620 ба 310 дорам. як таи гашт мегашт 620 ба 480. банияи калон дарунии хонада. об свет доимӣ ҳастай, сурошна фурӯшӣ, нархи дастрас. яъне ки одамое ки аз Бохтар хонахар ҳастен, комментария мекарден, ҳатто мода занг мезадем ки хонаи арзонтар монен 350 000 сум бо тамоми шароитҳои зиндагии шоҳона. марҳамат дӯстони ҳамин хонаи занг захтон пурсен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ Душанбе. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар Зарафшонай, дар шаҳри Душанбе. масоҳати 10 сотихи замин дораву дорои 3 ҳуҷра адирои Зарафшонда қарор дорад. седархона 10 сотих, кухни, ошхона алоҳида, боду ҳавои тоза, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хона дар адирои Зарафшон. ина масъалаи оби тозаи нӯшиданӣ. деҳаи Армуғон, Зарафшон, деҳаи Армуғон. алишам мешава вариантҳоро пешниҳод кунем, маъқул боша алиш мекунем, маслиҳат мекунем. хуб яъне ки сум талаб кунем мегирем, сумон бутен мегирем, ҳамаша хулас оиди ин масъала маслиҳат мекунем. бачаи азиз муомила кунем. нарх 320 000 сомонӣ. аз уми канали Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат карда метавонем. бачаи азиз 5та хонаи мо тамом шид. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. қисми квартираҳо. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 44 метри квадратӣ дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. ноҳияи Фирдавсӣ, Гулпарвар, поёни бозори Корвон, назди масҷиди Муфтӣ. об свет доимӣ, техпаспорт дора, муомила нашод нарх дора, ремонтош хушроак кардагӣ, дуҳуҷрагаи 44 квадрат. бачаи азиз дар сеюм этаж, доми 3 этажа хона дар сеюм этажа 400 000 сум. нархи ҳамин квартира каму беш савдо карда мешавад. ана ки ҳамин одамое ки мара тамошо кесен хушоба ҳолтон, лайкҳои тарафи даст шафа ян нигоҳ куненда баъд амора биҷиқен. ин авворои мо ягон мисол против ягон корбор нест ку фақат ба манфиати мардуми худмон. ҳамин я лайка монен далши видеора тамошо кардан гирем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. анаи дом бошад дар повороти Ленинград дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ина ҳоҷатхонаву ҳамому кухни бания ҳамаш қисм ба қисм ҷудо кардагӣ, перегородка кардагӣ. духонагаи 49 квадрат 14 этаж повороти Ленинград назди маршрути 41, 45, 48 автобуси 27 29 тараф хулас мерава. территория коллеҷ, мактаб, литсей, дигар бозору лаби роҳу ҳамин тарафҳо хулас. нархи зӯрне ки 49 квадрат 235 000 сомон. боз каму беш муомила карда мешавад. рақамҳои ватсап ахираш 0445 да муроҷиат карда метавонед. 235 000 сомонӣ. занг занед, маслиҳат кунед. барои реклама номероро мегзорам дар аввал, дар охири видео муроҷиат карда метавонед. бачаи азиз мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. анаи дом бошад дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина қарор дорад. масоҳати 60 квадрат дуҳуҷрага, шашум этаж, ремонтош дараҷаи олӣ, беҳтарин ремонт кардагӣ. нархшам нархи зӯрайне ки видеора нагзаронед, хушрӯ тамошо кунед, баъд нархҳои ҳар якташа гуфтан мегирем. якум микрорайон, доми 10Б, барои зиндагӣ ҷойи беҳтарин, мактаб, садик, кохинур, ҳамаш як қадамае. хуб ин ҳамин ҳолат, ин ҳоҷатхонаву банияш отделни кардагӣ. нарх 359 000 сум.
боз каму беш савдо карда мешавад. марҳамат дӯстон, занг зад худтон пурсон бишен. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дуҳуҷрага квартира 6 этаж 64 квадратный метр 64 квадрат ҳолати коробка дуҳуҷрага. срочна квартираи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, назди масҷид дар ҷойгир ҳастае. фавран фурӯхта мешавад. иҷозати ремонт баъд аз 1 моҳ мешавад. хона 4 тирезагаҳай, духонага мега 4 тирезагаҳай, обсвет ҳастае, канализатсияи шаҳрия ҳастае. 64 квадрат дӯстони мисол масоҳати кам нест, нормали метавонен се хонаи фасонаш кунен. не ки нархшам нархи бад не. 349 000 сомонӣ. аз думи мо занг занед. навор маъқул шуда боша нависен комментарияда. Савдо ТВ беҳтарин навор кардастӣ. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ ахирон монд. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар поёни корвон дар гравзавод, комнаташ дутаҳай, квадрат 42 квадратаи дар якум этажай. дӯстони азиз, ремонтшам бад нест, асонак ремонт кардагӣ. территорияи гравзавод, поёни корвон дар шаҳри Душанбе. нархи соз, муомилаи соз карда мешавад. 399 000 сомонӣ. аз думи Савдо ТВ алё карда метавонем бачаҳо. дӯстон, чизе ки ёфтам, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш карден, ҳамаша ҳаракат карда шурӯъ карда видеонавор кардама пешкаштон кардам. далчи дар WhatsApp хона, замин, мошин, квартира чизе ки боша роӣ кунен. навори бадина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram рекламака фурӯшта бигзорем. анака пешаи хай гуфтан 1 та лайк монен, подписатся кунен. майли.